در پی زلزله‌های пайёпай برخی از ساکنان ноҳияи لخش 300 کیلومتری شرقی دوشنبه به قرغیزستان ҳамсоя کوچ بستند. بیشتر کوچ بستگان از جماعت الغی ноҳияи لخش هستند. این عائله ها از جمله افرادی هستند که منزل‌هایشان در زلزله‌های اخیر در پی فرآمدن کوهپاره ها آسیب دیده است. давлат манонов раиси ҷамоати алғаи ноҳияи лахш рӯзи 10 май дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт шумори ин сокинон зиёд нест. бахши азами сокинони ин минтақаи наздимарзӣ қирғизтаборҳо ҳастанд. сокинони ноҳияи лахш мегӯянд 2 ҳафта боз дар ин ҷо замин меларзад ва онҳо аз тарси хароб шудани хонаҳояшон шабро дар берун рӯз мекунанд. дар пайи 2 заминларзаи қавӣ дар рӯзҳои 3 ва 5 май манзилҳои сокинони беш аз 5 деҳа дар алға ва лахши ин ноҳия зиён дидааст. ҳоло комиссиони вижаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода машғули таҳқиқи зиёни расида ба ин сокинон ҳастанд.